шароитҳои фароҳам овардаи давлату ҳукумат ба имкониятҳои табиии Тоҷикистон даст медиҳанд, мусоидат мекунанд ки соҳаи занбурии асалпарварӣ дар Тоҷикистон рушд ёбад ва вусъати тоза пайдо намояд. ҳарчанд имрӯзҳо фасли зимистон ҳукм фармо аст ва ҳаво каме сард аст, вале новобаста аз ин занбурии асалпарвон кӯшиш мекунанд ки соҳа рушд ёбад ва дар ҳама фасл, дар ҳама мавсим ба мардум асали тозаи табиӣ дастрас бошад. гузориши навбатиро дар ин хусус тамошо мекунем ва пас аз он аз табиати дилорои Тоҷикистон як лавҳаи зебои манзури шумо мегардад. моро ҳамроҳ бошед. бахши кишоварзӣ яке аз соҳаҳои муҳимтарини иқтисоди миллӣ буда, таъмини ҳадафи стратегии ҳукумат, яъне амнияти озуқавории мамлакат, асосан аз сатҳи рушди он вобаста мебошад. асал аз ҷумлаи маҳсулоти ғизоӣ ва табобатӣ ба ҳисоб рафта, барои муолиҷаи бештари бемориҳо манфиатовар мебошад. соҳаи мазкур дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз аз рӯз рушд карда, хоҷагиҳои занбури асалпарварӣ низ дар ин замина бештар гардида истоданд. сокини шаҳри Ваҳдат Мирали Алиев аз ҷумлаи занбури асалпарварони соҳибтаҷрибае ба ҳисоб меравад, ки зиёда аз 20 сол мешавад ин пешаро ихтиёри худ кардааст. ном бурда, дар ҳудуди хоҷагии деҳқониаш вагони муҷаҳҳаз бо қудиҳои занбури асалро нигоҳ дошта, дар он зиёда аз 30 оилаи занбурҳои асалро парвариш мекунад. аҳли оила дар ин кори занбурпарварӣ иштирок мекунанд ва соҳиби ҷойи кор ҳастанд. аз ҳосили ҷамъовардаи занбур, асал, муми занбур, ширеши занбур, заҳри занбур ва шири занбур мо худ истифода мебарем ва зиёдтиашро ба бозорҳо бароварда мефурӯшем. аз ин ҳисоб мо зиндагии худро пеш мебарем. маҳсулотҳои занбури асал ин ҳамаш маҳсулотҳои табобатӣ мебошад. хусусан шири занбур, гарди гули занбур, асали занбур, баъд ширеши занбур ки прополис ном дорад, ин хеле доруҳои табиӣ фоиданок ва аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад. 96 қутии занбури асал парвариш мекунем ва барои ки занбур маҳсулоти хеле маҳсули сермаҳсул бошад, инро аз як ҷо ба ҷои дигар ҳамавақт кӯчонда меистем. зимистон ба ноҳияи ба шаҳри Норак мебарем ва ҷоҳои хушманзару зебои вай. баъдан тобистон ки шуд мо ба мавзеи ромити шаҳри Ваҳдат мебарем. дар як сол қариб 3-4 ҷо мо мекӯчонем. аз ин ки занбур кӯчониданро беҳад нағз мебинад ва ҳамавақт ҳавои на гарму на салқина ин нағз мебинад. нигоҳбини оилаҳои занбури асал низ ба худ нозукиҳои хос дошта, барои маҳсулоти хуб гирифтан аз онҳо занбурпарварро зарур аст ки вобаста ба фасли сол ҷойвазкунии оилаҳои занбурро ба роҳ монад. ин усулро хеле ба маврид истифода карда, барои баланд бардоштани истеҳсоли маҳсулот, қутиҳои занбурҳои асалро вобаста ба мавсим ба дараи хушманзараи Ромид ва шаҳри Норак мебарад, ки фаровонии гулу гиёҳҳои шифобахшу шароити хуби экологии мавзеи Норак ва дараи Ромид барои парвариши занбури асал ва истеҳсоли асали аълосифат басо мусоид мебошад. фасли зимистон наздик аст, қариб ки омадааст. мо тайёриро ба зимистон дидем ва занбурхӯтиҳоро гарм нигоҳ медорем. чорчӯбои онҳоро барое ки хонашон лонашон ҳамавақт гарм бошад мо кам мекунем, то ин ки зимисторҳо хуб барорад. соли 2020 хеле соли пурмаҳсул буд. мо аз мин 2 вагони занбури асал қариб ки 1 тоннаи зиёд асал ҷамъоварӣ намудем. дар фасли зимистон вақте ки мавсими касалии зуком аст, истеъмоли асал ва гарди гул хеле ба манфиат мебошад. асосан асалам дар ҳамаи адабиётҳо ҳамчун моеъи шифобахш арзёбӣ кардаанд ва дар ҳақиқат ҳам ин дуруст аст. хусусан барои сулфа, газаки рӯдаҳо ин хеле моеъи шифобахш мебошад. зиёд кардани истеҳсоли асал ва аз он фоидаи хуб ба даст овардан мароми ҳамешагии занбурпарварони мамлакат мебошад ва онҳо бо ҳамин мақсад таҷрибаи худро ғанӣ гардонида мехоҳанд саҳми худро барои рушди асалпарварӣ гузоранд. Мирали Алиев низ бо аҳли оилаи худ нақша доранд ки оилаҳои занбури асалро дар хоҷагиашон зиёд намоянд ва аз баракати ин маҳсулоти ғизоиву шифоӣ зиндагии худро боз ҳам рангин созанд.
омӯзгор шахсе аст ки ниҳоят масъулияти бузургро бар дӯш дорад. ӯ насли инсониро тарбият мекунад. барои ин заҳмат мекашад, меомӯзад, ҷустуҷӯ мекунад ва меомӯзонаду насли инсониро ба роҳи росту дурусти зиндагӣ ҳидоят менамояд. ин аст ки пешаи омӯзгориро пешаи хеле мушкил ва дар айни замон хеле пурифтихор гуфтаанд. дар гузориши навбатӣ аз рӯзгор ва таҷрибаи омӯзгоре ҳарф мезанем ки ҳудуди 30 соли умри худро ба ин пешаи пурифтихору пурмасъулият бедариғ бахшидааст. бо таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз омӯзгор ва рисолати ӯ дар ҷомеа мақоми баланд дорад ва пеш аз ҳама ин аз заҳмати софдилона ва меҳнати бардавоми ӯ дар таълиму тарбия ва ба роҳи дурусти зиндагӣ ҳидоят намудани насли ҷавону наврас бармеояд. омӯзгорӣ касби пуршараф ва пешаи пурифтихор аст. омӯзгор шахсе аст ки тамоми ҳассияшро дар роҳи таълиму тарбияи насли наврас мебахшад. Гулшан Нурова аз ҷумлаи чунин омӯзгорон аст. ин зани ҳалиму меҳрубон ҳудуди 30 соли умри худро сарфи ин ҷодаи муқаддас кардааст. феълан ӯ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 38 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе фаъолият намуда, ба хонандагон аз фанни забон ва адабиёти тоҷик дарс мегӯяд. рисолати як омӯзгор ин аст ки ба касби пешанамудаи худ содиқ ва дар муносибат бо хонанда самимӣ бошад, иброз дошт муаллима Гулшан Нурова. омӯзгорӣ кори пуршараф аст, бузургтарин кор аст. корест ки машаққатро талаб мекунад, корест ки меҳру муҳаббати беандозаро нисбати фарзандони дигар талаб мекунад. агар ин меҳр нисбати касби худ набошад, нисбати фарзандони дигар набошад, ин рисолатро иҷро кардан басу мушкил аст. ба дили ҳар як кӯдак роҳ ёфтан мушкили зиёда талаб мекунад. ҳама рӯза кӯшиш бояд кард ки хони аз пайи омӯзиш бошӣ, аз пайи чӣ навигариҳое ки имрӯз шудааст аз пайи он бошӣ, то ки ба дили фарзандони мардум роҳ ёбӣ ва онҳоро дар роҳи ватанхоҳии хиштаншиносӣ тарбия намоӣ, тарбияи дуруст диҳӣ, шавқу ҳавасашонро нисбати хондани китобҳои бадаӣ, нисбати донистани фарҳанги худ, таърихи гузаштаи худ, бохабар шудан аз дунёи гузаштаи бои миллати тоҷик бохабар гардонӣ, барои ин заҳматҳои бисёр лозим аст. ин омӯзгори сахтгир вале ҳалим дар рӯзҳои истироҳатӣ ё фориғ аз дарсҳо ва дар дигар вақтҳои холигӣ ҳамроҳи шогирдон дар китобхонаи мактаб ба хондани китобҳои бадеӣ ва дарсӣ машғул мешаванд. ин иқдоми ӯро шогирдон низ дастгирӣ намуда дар вақтҳои муқарраргардида бо як дилгармии беандоза ба китобхона мераванд. натиҷаи ин заҳматҳо чанд шогирди омӯзгор Гулшан Нурова дар озмунҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол карданд. ман дар таътили тобистона бисёр китобҳоеро хондам, аз ҷумла китобҳои Садриддин Айниро хондам. дар чоряки якум ҳам бо муаллимаи забон адабиёти худ омада китобҳои зиёдеро мутолиа намудаем. ман хусусан китобҳои зиёдеро аз Садриддин Айнӣ мутолиа мекунам ки аз ҳама бештар ба ман китоби мактаби кӯҳнаи ӯ писанд омад. дар он дар бораи мактаби пеш буд ки дар он ҷо шароитҳои хуб мисли ҳозира набуд. агар ба он вақта муқоиса кунем ҳозиринаро, хеле пешрафта шуда замона ба мо бисёр шароитҳо фароҳам оварда шуданд, вале афсӯс ки бисёр одамоне ҳастанд ки аз ин шароитҳои хуб истифода бурда наметавонанд ва мисли одамони пештара бисёр одамони босавод, олим ва шоир мисли Садриддин Айнӣ нависанда шуда наметавонанд. ман дар марҳалаи якуми таътил китобҳоеро хондам ки инҳо сӯзи мунаввари Фазлиддин Муҳаммадиев, Марк Твен, Принц и Ниши ва Низомии Ганҷавӣ Хайр ва Шайр, Убайди Зоконӣ, Рисолаи Дилкушо, Гулистони Саъдии Шерозӣ,
дигар китобе ки дар таътили марҳалаи якум ман мутолиа намудам, ин чеҳраҳои мондагор аз пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалии раҳмон мебошад, ки ин китоб аз китобҳои хондаи ман бештар ба ман писанд омад. муассисае ки муаллима дар он дарс медиҳад дар партави сиёсати маорифпарварона ва бо дастгирии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе муассисаи навбунёд мебошад ва бо ҳама шароити муҷаҳҳаз таъмин аст. дастгириҳои пешвои миллат аст ки имрӯз маоши омӯзгор чанд маротиба зиёд шуд. шароити мусоид барои ҳар як омӯзгор фароҳам оварда шуд. сохтори мактабҳои нав, бо технологияи нав, пурарзиш ва ҳама ашёи хониш дар синфхонаҳо муҳайё гардиданд ва имрӯз омӯзгори имрӯза метавонад озод дарс гӯяд, озод ба хонандагонаш ҳарф гӯяд, мавзӯъашро фаҳмонад, аз технологияи муосир истифода барад. умуман ҳамаи шароитҳо муҳайё аст барои омӯзгори имрӯза. танҳо омӯзгорро зарур аст ки аз болои худ кор кунад, омӯзад, масъулиятшинос бошад, то ки фарзанди мардумро дуруст тарбия намояд ва роҳи дурусти зиндагиро ба онҳо омӯзад, то ки онҳо дар оянда соҳиби касбу ҳунари шоиста гарданд ва баҳри ватани хеш, баҳри фардои дунёи хеш мубориза баранд ва дастболо бошанд ва ҳаргоҳ парчамбардори мамлакати худ бошанд, тоҷикистонро шиносанд ва фахр кунанд ки тоҷикистон доранд, фахр кунанд ки онҳо аз миллати тоҷик ҳастанд. бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, таҷдиду таъмири пурраи онҳо, васли технологияи муосир ва таъмини таҷҳизоти дигари дарсӣ имкон медиҳад ки ҷавонону наврасон бо шавқу ҳаваси баланд ба омӯзиш машғул шаванд. муаллима Гулшан Нурова худро дар ҳалқаи шогирдон ва ҳамроҳи ҳамкорон хеле хушҳолу осуда эҳсос мекунад. имрӯз ӯ бо шукргузорӣ аз давлати соҳибистиқлол, мамлакати тинҷу ором ва сарвари ғамхор нисбат ба мактабу маориф дар оғӯши Тоҷикистони биштосо зиндагӣ мекунад. худшиносии миллӣ аз ҷумлаи пайдаҳоест ки дар ҷаҳони муосир меҳвари онро асосан ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанги пурғановати ниёгон ташкил медиҳад. маҳз худшиносии миллист ки мо метавонем ба воситаи он дар замири насли наврас эҳсоси баланди худогоҳиро тақвият бахшем ва ҷавонону наврасонро ки қишри ояндасози давлат ба ҳисоб мераванд дар ин рӯҳия ба воя расонем. асосгузори фалсафаи ҷаҳонӣ суқрот ҳанӯз дар асри 4 пеш аз мелод яке аз шиорҳои нахустини худро гуфта буд ки худро бишинос. албатта худро бишиносе ки ҳакими юнонӣ баён мекунад, дар навбати аввал бояд ҳар як инсон бояд бидонад ки ӯ кӣ аст ва аз сатҳ дараҷа ҷаҳонбинӣ, маърифатнокии мардум, худшиносии инсонҳо ифшо мегардад ва бояд қайд намуд ки дар ҳақиқат ҳар як инсон новобаста аз мафкура, новобаста аз андеша, новобаста аз назару ақида, дар навбати аввал бояд ҳамчун инсон бояд ӯ худро бишиносад. пеш аз ҳама барои худшиносӣ дар навбати аввал нақши бузургро мебозад ин таълиму тарбия, маълумотнокии инсонҳо ва мо дар асри 21 зиндагӣ мекунем. ҷомеа бисёр бо суръати шадид пеш меравад дар тамоми ҷаҳон ва зуҳуротҳое ки имрӯз метавонад ҷомеаро ба ҳолатҳои ногувор биоварад, ҷомеаро метавонад муваффақ гардонад. ин албатта қарни 21 аст, қарни инкишофи ҳаёти иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ, маънавӣ ва мафкуравии одамон аст. ҷавонони тоҷикистони мо имрӯз аз он таҳлилҳое ки дар 10-15 соли охир муайян гардида истодааст, сатҳу дараҷа ва ҷаҳонбинии онҳо боло рафтааст. раванди ҷаҳонишавӣ мушкилоти гуногунеро эҷод месозад ки барои аз байн бурдани фарҳанг ва арзишҳо таҳдид мекунад. бояд гуфт ки дар чунин шароит ҳифзи забон, маданият, таърих ва фарҳанги миллӣ басо душвор ва масъулияталаб аст. таҷрибаи ҷаҳонӣ нишон медиҳад ки бо гузашти замон ва зери таъсири таҳдидҳои ҷаҳонишавӣ қарор гирифтан бархе аз забонҳо, фарҳангҳо ва ҳатто миллату халқиятҳо
аз байн рафтаанд. барои мамлакати мо ки дар раванди рушди давлатдории миллӣ қарор дорад, эҳтиром гузоштан ба муқаддасоти миллӣ ва ҳифзи арзишҳои фарҳанги миллӣ ниҳоят муҳим мебошад. барои ҷомеаи асри 21 бахусус ҷомеаи имрӯзаи тоҷикистони мо шаклҳои шӯъри ҷамъиятӣ муайянкунандаи сатҳу дараҷаи ҳар як ҷавонон аст ва бояд қайд намуд ки шуъури сиёсии ҳар як ҷавон, шуъури ахлоқӣ, шуъури ҳуқуқӣ, шуъури иҷтимоӣ, шуъури миллии ҷавонони имрӯзаи мо дар вақте ки тадқиқотҳо гузаронда мешавад, пурсишҳо доир карда мешавад, сатҳу дараҷаи онро муайян мекунанд. барои он ки мо зиракии сиёсие ки чуноне ки пешвои муаззами миллат борҳо қайд мекунанд нисбат ба ҷавонон, бояд ба он таваҷҷӯҳ кунем ки бояд дар навбати аввал мо тавониста бошем ки аз ҳодисаҳои сиёсие ки дар таърихи гузаштаи тамаддуни мардуми мо ва тамаддуни давлатҳои дигар гузаштааст, бояд дар навбати аввал бояд бохабар бошем ва огоҳӣ аз таърих, аз фарҳанги гузашта ин дар навбати аввал имрӯза ва ояндаи ҳар яки мо шуморо муайян мекунад. маҳмадҷон шакурӣ бухороӣ қайд мекунад ва мегӯяд ки роҳи асосии расидан ба худшиносии миллӣ ин сараввал шинохти худ аст. инсон агар худро шинохт, пас ба худшиносии миллӣ ӯ наздик шуда метавонад. имрӯз барои ҷавонони мо тамоми шароитҳо ва имкониятҳо муҳайё карда шудааст. махсусан ҳукумату давлати тоҷикистон барои ҷавонони мо шароити бисёр муфидро арзонӣ доштанд ки мо аз саргузашт ва ё ки аз мероси пурғановати ниёгони худ бархурдор мегардем. лозим ба ёдоварист ки меҳвари худшиносии миллиро меҳру садоқат ба ватан, ҳисси баланди масъулият ва саъю талош дар самти ҳифзи арзишҳои фарҳангӣ ташкил медиҳад. ин омилҳо ба тадриҷ фарҳанги ахлоқию эстетикиро ташаккул хоҳанд дод ки пеши роҳи бисёр иллату костагиҳои иҷтимоӣ ба ҷомеа таъсири манфирасонандаро хоҳанд гирифт. аз ин рӯ дар замони муосир тақвияти худшиносию худогоҳии миллӣ ба ҳайси афзалиятҳои миллии аксарият халқу кишварҳои олам пазируфта шудаанд. дар ҷомеаҳои мутамаддин аз ҷумла дар ҷумҳурии тоҷикистон худшиносии миллӣ ҳамчун воситаи тавонои ташаккули мафкураи миллӣ, таъмини рушди маънавӣ, муаррифгару муайянкунандаи мақому манзилати мамлакат дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. аз ин хотир моро зарур аст ки бо дарки муҳимияти ин масъала насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намуда ба нерӯю тавони онҳо ҳамчун қувваи созанда ва пешбаранда такя намоем ва эҳсоси худшиносию худогоҳии миллиро дар замири онҳо тақвият бахшем. новобаста аз он ки имрӯз хуруҷи дуюмбораи бемории сироятии COVID-19 ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст, ҳамон ҳастанд нафароне ки дӯст медоранд ки табиатро тамошо кунанд, аз ҳавои тозаи он нафас гиранд ва дар канори дилрабои он даме осоянд. бинандагони гиромӣ, дар ин маврид сухан сари ҷасорат ва иродаи қавӣ меравад ки воқеан асоси ҳама муваффақиятҳои инсон ин ду чиз аст: тасмими дуруст, яъне ҷасорат ва иродаи қавӣ. агар бинандагони гиромӣ мо тасмимҳои дуруст мегирем ва метавонем ки бо иродаи қавии худ корҳои худро назорат кунем ва умед аст ки ба комёбию муваффақиятҳо ноил мегардем. яке аз мавзеъҳои зебои тоҷикистон ин маҷмӯаи варзишию сайёҳӣ Сафеддара мебошад ки он дар баландии 2300 метр аз сатҳи бар ҷойгир аст. имрӯз тавре ки гуфтем, сарфи назар аз бемориҳои мавсимӣ ва хуруҷи бемории сироятии COVID-19 ҳавасмандон ва сайёҳон кам нестанд ки ба тамошои ин мавзеи дилрабо мераванд. ин иқдоми онҳо, ин тасмими онҳо қобили дастгирӣ аст. яъне ин шеваи рафтор як нав ҷасорат ва муқобилат нисбат ба падидаҳои номатлуби табиӣ мебошад ки воқеан метавон ба он нафарон аҳсан гуфт. як лавҳаи зебое ки ин табиати дилкушоро манзур мекунад, мо шуморо ба идомаи
барномаи субҳи тоҷикистон мепайвандад. اینجا آشخانه دانشجویان فاکولته مهندسی تکنولوژی دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان میباشد. در آشخانه مذکور آموزگاران طرز آماده نمودن هر گونه خورش‌ها و خوراک‌ها را به دانشجویان می‌آموزانند. برای آماده نمودن دانشجویان در این سمت صنفخانه‌ها و آشخانه‌های مجهز با شرایط مساعد تعلیمی و آزمایشگاه‌های گوناگون برای تیار کردن اختصاصمندان تشکیل شده است. دانشجویان در رشته‌های گوناگون تحصیل را ادامه داده ایستادند. برای همه ما تمام شرایط‌ها مهیا کرده شده است. مثلا ما در دانشگاه ما در درس‌های عملی با پخت‌وپزهای خورش‌ها طرز آماده کردنشان تورت‌ها خوراک‌های یکم دوم مشغول می‌شویم. اختصاصاً که استحصال محصولات و تشکیل خوراک عمومی باشد ما می‌خواهیم در طرفخانه‌ها در کارخانه‌های خوراک عمومی مثلا زوادها فابریکه‌ها کار و فعالیت نماییم همچون تکنولوژ. فاکولته مذکور با تمام تکنیک‌های لازمی مجهز گردانیده شده است. در این صنفخانه‌های فاصله و امتحان دانشجویان به طرز شفاف گذرانیده می شود. امکانیت واقعی و دستگیری‌های حکومت مملکت جوانان را وادار می‌سازد که هرچی بیشتر علم آموزند و دانش خود را مکمل نمایند. سال 2018 به دانشگاه تکنولوژی داخل شدم. در فاکولته مهندسی تکنولوژی عین حال تحصیل می‌کنم. عین حال دانشجوی کورس سوم میباشم و در اینجا شرایطش خیلی خوب میباشد. درساشون خیلی خوب است و در آزمایشگاه ها ما بسیار طرز تیار کردن خورش ها را می‌آموزیم. در این برابر ما خوراک‌های ملی و اروپایی را تیار کردنشان را می‌آموزیم و در آینده می‌خواهیم متخصصی خوب شده به دولت خود خدمت کنیم. در این صنفخانه تجربوی تجربه‌های گوناگون وابسته به درس‌های دانشجویان گذرانیده می‌شود. طرز جابجاگذاری میز و کرسی‌ها، اشیاء لازمی، انتخاب رنگ متا و آرایش آشخانه از روی اتیکا و طرز عمومی آموزانیده می‌شود. اتیکای معاشرت، رفتار و قبول و گسیل مهمانان در فرهنگ ما موقع خاص دارد. از این رو نفرانی که برای قبول مهمانان و دیزاین مشغولند از این تجهیزات ضروری می‌توانند در فاکولته مذکور استفاده برند. کافدرای ما از آزمایشگاه تکنولوژی کنسروکنانی، آزمایشگاه سنسوریکا، آزمایشگاه طعام‌های ملی و اروپایی، آزمایشگاه خدمترسانی در طرفخانه، آزمایشگاه میکروبیولوژی و معین کنی صفت اشیا و محصولات تیار عبارت است. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان حالا دانشجویان ما با همه شرایط تامین کرده شده است. حالا جوانان می توانند آزادانه تحصیل نمایند و همچون یک کادر با اختصاص با لیاقت در دیگر جایها رفته کار و فعالیت خود را دوام دهند و نامبردار دولت و ملت خود گردند. درس‌های لکسیونی دانشجویان در چنین صنفخانه‌های برهوا گذرانده می‌شود که با شرایط مساعد تعلیمی تامینند. دانشجویان این درگاه حرف شکرانه بر لب نموده پای دانش اندوزی‌اند. در این برابر دانشجویان به کتابخانه‌های الکترونی رفته کتاب‌های گوناگون را مطالعه می‌نمایند. این عمل آنها واسطه است برای رسیدن به خلای مراد. مکتب بارگاه علم و معرفت است، نور و ضیا است. شخص محض از مکتب از درس معلم کمال می‌یابد و کم و بیش زندگی را می‌شناسد. نیاگان ما این معنی را بر رشته نظم کشیده چنین تاکید داشتند که پایه دولت نماند به معارف استوار، دولت پاینده خواهی روی بر مکتب بیار. امروز رهبریت عالی دولت و حکومت نیز با شناخت مهمیت این نکته به ساحه معارف توجه خیلی زیاد دارد که بنیاد مؤسسه‌های تعلیمی نو زمانوی و مجهز با تکنولوژی و دیگر تجهیزات عصر زمان بر این گفته‌ها گواهند. همزمان بلند برداشتن مقام آموزگار و بلند برداشتن مزد معاش کارمندان ساحه معارف در دوران صاحب استقلالی چندین مرتبه بر این گفته‌ها دلیل واقعی است. چنانه که نمونه آن را ما امروز شاهد گردیدیم و برنامه خود را از مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 102 ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه حدود بیشتر از 1 ساعت منظور شما گردانیدیم و در این مؤسسه ما و شما در ارتباط بودیم. در سرای همدلی رغم صدها مشکلی ما در صدق و صفا بگشاده از برای خدمتت آماده
مشکلی ما